президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонов борҳо тазаккур дода буд ки агар якҷоя бо давлатҳои манфиатдор ва созмонҳои байналмилалӣ тадбирҳои қатъии муштарак андешида нашаванд, хавфи пайвастани мафияи байналхалқии наша бо гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткорие ки имрӯз дар тоҷикистон ва кишварҳои дигари минтақа ташаккул меёбанд ба миён омада метавонад. дар ин робита бо ҳидояту иштироки бевоситаи сардори давлатамон ҳамкории мутақобилан судманди ҳукумати тоҷикистон бо муассисаи созмони милали муттаҳид оид ба назорати байналхалқии наша, бо ҳукумати давлатҳои осиёи марказӣ, русия, олмон, иёлоти муттаҳидаи амрико, британияи кабир, туркия, чин ва эрон рӯз то рӯз густариш меёбад. дар натиҷа тоҷикистон дар ин соҳа аз кӯмаки доманадори онҳо баҳравар мегардад. масалан 18 апрели соли равон дар душанбе пас аз музокироти президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмонов бо муовини сардабири созмони милали муттаҳид ҷаноби пино арлаки таҳти унвони пешгирии хариду фурӯши ғайриқонунии маводи нашадор барномаи созмони милали муттаҳид имзо шуд. ҳадафи он тақвияти фаъолияти мақомоти муҳофизи қонун ва сохторҳои интизомии тоҷикистону русия мебошад ки дар ноҳияҳои назди сарҳадии кишвари мо амал мекунанд. хароҷоти умумии иҷрои барномаи мазкур тақрибан 6,4 миллион доллари амрико мебошад. 27 апрели соли ҷорӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонов дар маркази байналхалқии Вена дар иҷлосаи 8 комиссияи созмони милали муттаҳид оид ба пешгирии ҷинояткорӣ ва адолати судӣ сухан ронд. пас аз маърузаи сардори давлатамон дар худи ҳамон ҷо байни ҷумҳурии тоҷикистон ва шӯъбаи созмони милали муттаҳид оид ба назорати маводи нашадор ва пешгирии ҷинояткорӣ протоколи ҳамкорӣ ба имзо расид. дар ин санад бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо кӯмаки молиявии созмони милали муттаҳид таъсиси агентии мубориза алайҳи муомилаи ғайриқонунии маводи нашадор дар ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ гардидааст. ин аст ки 1 июни соли равон бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон агентии назорати маводи нашадор таъсис дода шуд. агентии мазкур бевосита ба президенти ҷумҳурӣ тобеъ буда дар асоси комиссияи амалкунандаи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба назорати маводи нашадор бунёд мегардад. ҳадафи фармони номбурдаи сардори давлат пурзур ва пурсамар гардонидани мубориза алайҳи гардиши ғайриқонунии моддаҳои мухталифи нашъадор ва амалӣ сохтани протоколи